Салом алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Рустом ба хайру шодӣ бошад тамошобинони азиз. Иҷа Корвон Сити ай дӯстони азиз ай ҳамиҷа навор сар мешавад паплино ва шарфо барои занҳо. Тамошо кунед. иҷа тамошобинони азиз паплинои гулмайда 3 метрш 110 сомон дар Корвон Сити ҷои оптови ҳамин материалои паплина тамошо кунед ра свет коша чиха чанд намуд светои намин свеча бинед чиха хушрувай кабуд аҷоиб фасонай материалошон ғавсай доингай баъзеш ҳастае ки буд тунуктарай ма ҳамӯ якам қабидагим доинг буд ғавса ки хушрӯ анаи намудай бо светишния бични бо рисункоҳошон ҳар хела мешавад иҷа фақат гилмайда не ҳар намучам ҳастай якам нишондодагиом гилмайда буд бо ини намуд обромадай версачи ёрам нигина датаношон ҳамаш задагиян нигинадоро ҳамашон 110 сомони 3 метрш ҳастай бо бенигина ҳамин материало бенигина 90 сомон бенигинаш бухтонхоя нигинаш мекунед нахоем бенигина ҳамин хел 3 метрш ҳамиқа нархай баъд тамошо кунед расветкоина гилмайда чанд намуд ҳастай инаи тараф шамбо бинед чихе расветко ҳар хела ҳай ози ҳамин версачи модашда чанд инаи намуди версачи калоншам ҳастай майдашам ду намуд байни намудо мешава тамошо карда ангирен бисёра ами расветкош беҳад бисёра миҷара паплинош хушрӯ маҳқул шуд инаи ёшам гилмайда сырхакаш бенигина иҷада ҳама бенигинаҳош буд иҷада нигина уже 3 метр кадаги ҳамаш тайёр мондаги нигинадоро ҳаҳо сезони паплин сар шудак инаи намучам хушрӯ мебиёя киртада аи намучам та духта будем закасуда беҳад хушрӯ буд гулош хе ромбики калонам боша хеле дак кирта хушрӯай баъд и тарафта бо гилмайдаҳо буд якам нишондодагиом анаи намуда санг задагиёш иҷода тамошобинони азиз ҷои шарфо омада шарфои дубайски иҷада ҳама маични шарф ҳастай велюр ҳастай комбахтиш ҳастай гирбишини шолк ҳама намуди шарфҳои дубайски беҳад абзори бисёр расветкоҳо ҳама намудаш ҳастай ҳамара бине эмблемаош дубайски ё ай эмблемаш уже маълумай гирбишинашон ҳамхе тозаи мех ки дар сархушрӯи места беҳад расветкоҳош мада маҳқул шуд наи сиёҳошам бинен гулош ҳар хела ҳай ё ай 150 сомон сар мешавад то 160 сомон ҳами сатрои дубайски анаиш 160 сомон гуфт тигри беҳад хушрӯай касе ки харидорӣ кунад биёен ам бозори Корвон харидорӣ кунед наму тарафи Корвон Сити ҷои паплинода я точка ҳай фақат шарфҳои дубайски мефурӯхтиянд ҳамиҷада ма чанд ҷора сиёмка кардагим як ҷои дигарда шарфҳои турецки иҷаҳозии дубайски маични дора ин ха аднатониёша бинед ҳамхе муллоим дар сархушрӯ места ё уже ай эмблемаошон маълумай тамошобинони азиз ҳамашон арабӣ навистагиян дубаян иҷа румолчои хебеш ҳастай румолчош 50 сомонӣ 45 сомонӣ ду намуд баъд чанд хеле румолои калон ҳастай румолои дубайскиян размеришон калон калони хушрӯ чанд расветка ҳаст бинед сафед бежви буни хеле шолак доранд иниш вилюри велюриошон 120 сомонӣ румоли холӣ ана бо шарфо сар мешавад иҷада инаиёш гирбишин гирбишине ки муллоим сарда хушрӯ меиста ина тамошо кунед шифонишам ҳастай шифонош ғавс амихе тинук нестай сар наметова хай ай так шапочка мекунӣ иҷа беҳад бисёрай тамошобинон ма оста-оста сиёмка кардам ки хушрӯ бине ҳама намудаш ҳаст иҷада бо ай пешбини дигахелан
дар видео ам хеметуан, ай пеш бу вапше дикаран. Тарафи корвон ситияй тамошобинон. Касида махкул боша, бюйен аймча бигирен. Агар да Тоҷикистон бошен, ана там фақат тамошок неча абзорай тамошобинони азиз барои шумоҳай. Шарфои маечнира ам дора тамошобинон, 140 сомонӣ, инай хали маечнияй. Оз бо нишон метим маечниёша, чи хеле мешава. Анаму светои аднатони, и тараф будагио, ама маечния немио, ама маечниян. Аднатониян, бо хастай камта палоска доран, камта ранги шахмат бориян, мелки, вай дорай не юрабинен. Кам-кам палоска-палоска, да хали тагыш незаметния, аднатони тхоли нес, хастай аднатониёша. Ина тамошок неча бо румоло сар шудистай, румолои хар хела санг задагио, ина хали шолак дорако, ясаду бисомони румолош, печа задагиош, ама дубайске заводской, йод самодельниош, нестео хали кихадат букни, ама оригинальниш. Бо анехе румоло мешава, блистяши румоло. 80 сомони, 150 сомони, чан намудай. Ё фирмаи кашкай, ам хали турецки бидан, нехали шолак доракош, 140 сомон, шарфай, 150 сомон. То 180 сомон, хар хела бо, и бо дига чохай, тамошо бинёни азиз, джада туркиш бо бисёр бидай, уджа дубайски бид, тамошо каден дубайски бид. Энай болода шарфой нав дэ цвета бурмадаги, ане нимыш гирбишинай, нимыш боя материали дигахай, чан намуд мешава. Анамио ясады шасомони, дэ цвета хош, ясады шасомони, хай бо арзон мункин шава. Касеки бо бия харидори кнам, джа мункин бо дах сомон арзон кнашо. Анамио хушрувай бинен. Камтар аму гирбишиниш ғалстар акай. Бо ине хали аднатонио хастай шарфо. Йо дубайски не, йо турецки шан. Тамошо бинон. Ана и намудастай маечни, аднатони. Хали камтар гафри бориай, жати. Жати меган, анам халиай, и турецкияй. 80 сомон. Простам хали муллой макай, бе ягон. Гыл, яго нигина, хичи надура ирабине. Хай аднатони холи. 80 сомониян йо. Хазор намуд расветка шаста ира. То нам бине, тамуми намуд шаст. Ина из тарафу шамбони гокнен. Йош гирбишини, шолки. Навхали шифони шастай. Бо хар намуд санго кати украшени кадаге. Ина и намудоша хамма ио е 80 сомон я хелиш. Акама имина нами доним кадомуш, амиджа да гуф 80 сомона, то 120 сомона. У тарафуш не и намудо, 150, 160 сомон. Чан намудошта ями шарфо. Акма холи ягон бур бизнес накадам, дастав карам ай хамис румоло шарфо накадам, барои аму хамай нархой ё дастари ман наистодай, ам хел гуф ки 6 сомона шамастай, 80 сомона шамастай, хай зависит ай материал шай, ай хами тынки шай, хелиш мисол гылыш кам санг задаги ами, ай вай расвет кохош, ай хама чи вобаста дура тамошо бинон. Пахтагио шастай на тай шарфта ме бастагио 35 сомон, 45 сомон, хар хела хаст. Бехат расветкохо, абзоро, фасонош, хар хела бисьорай. Достони азиз, ба хами ма, хами видео абзора ба охир ме расоно, сарбаланд хона обод бошен, то наворхой оянда, дар панохи Аллах бошен. Тамошо бинон, лайка фаромӯш накунед. Видеоро поделитса кунед, то ки дигар тоҷикҳои мо бинанд нархи наво чӣ гуна ҳаст дар бозори корвон.